дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ таҳти унвони ифтихор намоиши мусаввараҳои рассоми маъруфи Тоҷикистон Носирбек Нарзибеков ифтитоҳ гардид. Дар намоиш зиёда аз 25 адад офаридаҳои рассом Носирбек Нарзибеков бо номҳои рақс, Одамид, Суруд, дар боғи биҳишт, Илҳом, ҳамсафари вақт, пианинонавоз, Оламро ба ту нишон медиҳам, Деҳаи фаромӯш гашта, Суруди даҳмарда, Қурутоб, Киштича, Оила, Суҳбат бо Хайём, Туи суғдӣ, дар зодгоҳам, суруди афсонавӣ Рустам, Искандар, Вохӯрӣ ва амсоли инҳо ба маърази тамошо гузошта шудаанд. дар чорабинӣ намояндагони ташкилоту идораҳои дахлдор, аҳли илму фарҳанг ва мухлисону ҳаводорони санъати рассомӣ ширкат варзида, вобаста ба ҳунару санъати волои он андешаронӣ намуданд. иброз гардид, ки мусаввараҳои рассом дорои хусусияти фалсафӣ буда, дар онҳо шахсияту ҳодисаҳои таърихӣ, унсуру анъанаҳои миллӣ, оиладорӣ, ишқ, муҳаббат ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти инсонӣ тасвир гардиданд. намоиши мазкур намоиш мебошад, ки асарҳои жанрҳои гуногуни санъати тасвириро дар худ гирд овардааст. аз ҷумла як қисмати ин асарҳо дар жанри манзаранигорӣ ва дигараш ба қаламкашӣ рабт доранд. дар умум ин аз тахайюлоти рангин ва паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти ҳамарӯзаи рассом дарак медиҳад, ки он тавонистааст бо ин офаридаҳои худ албатта завқи зебоипарастии қишрҳои гуногуни ҷомеаро боз ҳам баланд бардошта бошад. корҳои аквалерӣ ва асарҳои марбут ба жанри абстраксияи Носирбек Нарзибеков, ки дар намоиш пешниҳоди тамошобинон гардонида шуданд, инъикосгари санъати баланд ва тахайюлоти рангини мусаввир мебошад. Носирбек Нарзибеков шуъбаи омӯзгории Омӯзишгоҳи ҷумҳуриявии рассомии шаҳри Душанбе ва шуъбаи витражи донишкадаи давлатии рассомии Вилнюси ҷумҳурии Литваро хатм кардааст. ӯ иштирокчии намоишҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ буда, соли 2005 дар озмуни сохтани нишони фестивали санъати ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ ва Муғулистон, ки дар шаҳри Париж баргузор шуда буд, ғолиб омадааст. Инчунин дар соли 2018 ғолиби ҷоизаи топ 50 гардидааст. бояд гуфт, ки фаъолияти омӯзгории Носирбек Нарзибеков дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ва коллеҷи рассомӣ ба номи Мирзораҳмат Олимов назаррас буда, оид ба ин бахши муҳими санъат ба шогирдон дарс медиҳад. ҳадаф аз баргузор намудани намоиш ин пеш аз ҳама инъикос намудани мавҷудияти шароити созгор барои муаррифии офаридаҳои ҳунармандон, ҷалби таваҷҷӯҳи бештар ва ҳунари рассомӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастии аҳли ҷомеа ва ошно намудани тамошобинон бо жанрҳои мухталифи санъати тасвирӣ мебошад. Суҳроб Назарзода, Ҳасани Забардаст, шаҳри Душанбе, ҷаҳоннамо.